Салом, дуруди бепоён нисори якояки шумо, бародарони азиз, дӯстони гиромӣ. Як лаҳза. Хоб, бори дигар салом, дӯстони гиромӣ, забономӯзони арҷманд. Ҳамаи шуморо ба эфир навбатии имрӯза, ки хостем имрӯз эфир дошта бошем бо шумо, дарси нуҳум аст аз силсила дарсҳои забони туркӣ аз китоби забони туркӣ барои навёдгирон, ва баъд аз ин эфир аз китоби Истанбул аст. Хоб, Муҳаммад Яқубов, салому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омадем, бародар Муҳаммад. Шукр шумо, муаллим? Шукри Худо, хубем, тенҷем. Шумо нағзин, созин? Чӣ гап, чӣ намегарӣ? Заявка роҳӣ кардем монетизатсия ба? Не, ростӣ ҳоли роҳӣ накардем. Намедонам, ба фикрам шумо будем ё ки дигар нафарҳо буданд. Якчанд нафарро пурсидем, ҳамчун тавсия гуфтанд, ки ҳозираша як камтарак сабр кунед, хуб мешавад. Ба ҳамон хотир ҳозираша сабр дорем, яъне ки мегӯем камтарак биистем, баъдан рӯй кунем, хуб мешавад ё не? Хоб, мо соз, раҳмат, саломат бошед, Худо ҳамеша соз бошед. Хоб, мешавад, хуб мешавад, насиб. Бале, ҳамдарду ҳамрози дилҳо, салом ҳамада, алайкум бар салом, хуш омадед. Хоб, имрӯз хостем эфир дошта бошем, ҳар рӯз премьера буд видеоҳои мо. Хоб, ки бошад, як каме гуфтем, ки бо шумо суҳбат кунем ва дур набошем. Ҳамдард, чӣ ҳол дорем? Хубен, тенҷен? Хуш омадед, Муҳаммад Яқубов. Аймоям якумаша қабул накард, видеоҳои контент будааст, удалить кардам, моҳи дигар заявка рӯй мекунам. Фаҳмо, як моҳ ҳамаша видеои худмоная, не ки чӣ хел бигӯм, камтар мегӯем сабр кунем. Хоб, дӯстони азиз, имрӯз дарси нуҳум аст. Хоб, озмон экрана накушодем, маъзарат. Дӯстони азиз, имрӯз дарси нуҳум аст. Чӣ гуна ки шумо пайгирӣ доред дарсҳоро, дарси нуҳум аст. Ва чӣ гуна ки дар дарсҳои гузашта дар бораи салом додан, аҳволпурсӣ кардан ва пурсидани ному хубшиносоӣ масалан, ва дар ин дарс бошад хайру хушро мегирем. Хайру хуш ба забони туркӣ чӣ мешавад? Яъне вақте ки хайру хуш мекунем, дар забони туркӣ чӣ мегӯем? Vedalaşma, vedalaşma хайру хуш мешавад. Vedalaşma, хайру хуш. Насиб, мо аз шумо ждать дорем, хуб шавад нағз, хуб шавад нағз. Ташаккури зиёд. Хуб, vedalaşma гуфтем, vedalaşma хайру хуш мешавад. Акнун он ҷумлаҳо ва ибораҳое ки ҳангоми хайру хуш кардан истифода мекунем, онҳоро бароятон мехонем. Хуб, güle güle, güle güle, güle güle, güle güle. Güle güle кӣ мегӯяд? Нафаре ки, хуб, биёем як истилоҳи нав бисозем, нафаре ки соҳибхона аст, нафаре ки соҳибхона аст, ин хел бигем беҳтар мешавад. Яъне нафаре ки дар ҷош истодааст, вай güle güle мегӯяд. Хуб, яъне масалан ду нафар дар роҳ вомехӯранд, ҳамсӯҳбат мешаванд, баъд яке аз онҳо, хуб, мехоҳад хайру хуш кунад, равад, ва нафари дигар истодааст дар ҷош. Вай истодабудагӣ güle güle мегӯяд, güle güle, güle güle. Аммо нафаре ки рафта истодааст, вай чӣ мегӯяд? Вай дигар чиз мегӯяд. Хуб, güle güle низ бигӯяд мешавад, аммо hoşça kal беҳтар аст. Hoşça kal, hoşça kal. Хуб, аз худ хурд бошад агар, hoşça kal мегӯянд, аммо аз худмон бузург бошад, аз худмон калон бошанд, барои эҳтиром хуб мешавад. Ва боз як ибораи дигар ҳаст: görüşürüz, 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 яъне то вохӯрӣ. Görüşmek вохӯрданро мегӯянд, görüşmek вохӯрдан, görüşürüz яъне вомехӯрем, яъне мақсад то вохӯрие ки вомехӯрем, яъне худоҳофизӣ мекунем. Хоб, чӣ гуна дар боло гуфтем hoşça kal, ва боз дар инҷа hoşça kalın барои эҳтиром, барои, хуб, аз худ калон истифода мешавад. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın, хуш бимонед, хуш монед. Ва агар ҳангоми шаб бошад чӣ? Ҳангоми шаб мегӯем iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler. Ин iyi geceler чӣ гуна ки дар забони туркӣ, маъзарат, дар забони англисӣ тарҷума кардем, ки ҳам ба маънои салом, яъне good night, ҳам ба маънои саломи шаб мешавад, ҳам ба маънои, яъне, хайр гуфтан мешавад, ҳам ба маънои хоби хуш мешавад, ҳамин iyi geceler низ дар забони туркӣ низ ҳамин чунин истифода мешавад. Масалан, як нафар дар шаб вомехӯрем, яъне масалан шаб як ҷое сафар мекунем, ки iyi geceler, яъне вақте вомехӯрем, iyi geceler, iyi geceler, ё ки ҳангоми хайру хуш iyi geceler, iyi geceler. Дар шаб вақте ки хайру хуш мекунем, iyi geceler мегӯем. Ва ҳангоми ба рахти хоб рафтан, яъне ба кати хоб, ба утоқи хоб рафтан, яъне ба сӯи хоб, ба нияти хоб рафтан мегӯем iyi geceler, яъне хобои хуш, яъне шаби хуш. Melek Yılmaz, merhaba. Merhaba Melek Yılmaz. Nasılsın? İyi misin? Hoş geldiniz. Zebo готовит. Merhaba Melek. Хоб. Yarın görüşürüz. Yarın görüşürüz. Yarın görüşürüz. Хоб, ҳамин yarın ро дар ҷои yarın мешавад дигар калима низ бимонем. Масалан, yarın görüşürüz, яъне то фардо ё фардо вомехӯрем. Yarın sonra görüşürüz, яъне то баъд аз пагоҳ масалан. Хоб, gelecek hafta görüşürüz, gelecek hafta görüşürüz, яъне дар ҳафтаи оянда вомехӯрем, то ҳафтаи оянда масалан, ва мисли ҳамин. Görüşmek üzere, görüşmek üzere, то вохӯрии наздик, то наздиктарин вохӯрӣ, то вохӯрии наздик. Хоб, ки бошад, омадем. Kendine iyi bak, kendine iyi bak, Kendini iyi bak. Дар забони англисӣ чӣ хел гирифта будем? Дар забони англисӣ дар хотир дошта бошед, агар касоне ки дар забони дар дарсҳои англисӣ иштирок доранд, take care of yourself. Take care of yourself буда. Take care of yourself. Дар забони русӣ агар хато накунам, береги себя ёки берегите себя мешавад. Хуб, дар забони туркӣ kendini iyi bak. Kendini iyi bak, яъне мувозиби худат бош, яъне худатро диққат бидеҳ. Хоб, nasılsın Abi Mustafa? İyiyim, çok şükür. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz. Safa getirdiniz. Хоб, sonra görüşürüz. Sonra görüşürüz. Sonra بعدين мешавад. Яъне баъдан мебинем, баъдан вомехӯрем. Хоб, дар забони тоҷики наздикӣ мебинамад, ба наздикӣ мебинамад, масалан. Bulduk, хуш бошед, хуш бошед. Ин hoş bulduk дар забони англисӣ фикр мекунам тарҷума карда будем, яъне we found it nice. We found it nice, яъне мо хуб ёфтем, мо хуш ёфтем, чунин тарҷума карда будем. Аммо дар забони туркӣ hoş bulduk кӣ мегӯяд, кай мегӯяд? Hoş bulduk нафаре мегӯяд, ки хоб, бигем, меҳмон аст. Хуб, меҳмон аст, мусофир аст, дар муғоза бошад, харидор аст, муштарӣ аст. Хуб, масалан, hoş bulduk ҷавоби hoş geldiniz аст. Як нафар мегӯяд: "Hoş geldiniz", ҷавоб метаҳем: "Hoş bulduk", хуш бошед, hoş bulduk. Хуб, инҳо буданд ибораҳо ва ҷумлаҳое, ки дар вақти хайрухуш истифода мешаванд. Якчанд муддат буд, ки эфир накарда будем ва хостем, ки як эфире бо шумо дошта бошем. Ягон саволҳо бошанд, пешниҳодҳо бошанд, тавсияҳо бошанд, метавонед нависен ва метавонем, ки як 5-10 дақиқа суҳбат дошта бошем. Албатта, агар касе бихоҳад, агар касе ки вақтошо набошад, хуб, ба ҳамин эфири мо мегӯем, ки güle güle, hoşça kal, görüşürüz, hoşça kalın, iyi geceler, yarın görüşürüz, görüşmek üzere, kendine iyi bak, kendine iyi bakın. Вақте омада kendine iyi bakın, яъне барои ҳамаи шумо гуфтистем. Kendine iyi bakın, худро диққат диҳед, худро, яъне мувозиби худатон бошед. Хуб, чизҳои муфид омаданд. Шашум лайк. Ассалому алайкум, созен, хубен ҳама каса? Ва алайкум салом, ташаккур, хубем, тенҷем. Хуш омадем, чизҳои муфид. Мелек Yılmaz, ben de iyiyim, teşekkürler. Rica ederim, Melek Yılmaz. Расул Латипов, ассалому алайкум ва раҳматулло, умедворам, ки ҳамаатон соз бошед. Ва алайкум салом ва раҳматулло, шукри Худо, хубем, тенҷем, ташаккур, хуш омадем, чизҳои муфид. Ва алайкум салом ва раҳматулло, хуш омадем, акай Расул. Мелек Йилмаз, ва алайкум салом. Расул Латипов, ҳафтум лайка мондум, ҳеҷ гап надорад, админ. Хоб, ташаккур барои лайктон, Расул Латипов, хуш бошед. Муфид гуфтан, чизҳои муфид. Эбо, ман фикр кардам, ки премьера акай Мустафо, як бор эфирда медидемтонда. Саломату сарбаланд бошед. Хоб, кӣ бошад, бо ҳамин дарси имрӯза ба поён расид. Яке аз дӯстон гуфта буд, ки инстаграма дар экран бимонед, барои дар экран биёяд. Барои чанд бор эълон карда будем, ки касоне ки мехоҳанд забони англисира, забони туркира практика кунанд, дар группа ҳамчун овоз роҳӣ кунанд, мақсад практика кунанд, метавонанд дар инстаграм Дунёи забонҳо нависанд ва мо онҳоро изофа мекунем дар группаи инстаграмӣ, ки дар он ҷо метавонед шумо овоз роҳӣ кунед, яъне ки тамрин кунед, хат кунед, масалан. Хоб. Ҳозир як лаҳза. Ин ҳамин саҳифаи мо аст, саҳифаи инстаграмии дунёи нуқта забонҳо. Агар касе хоҳанд, марҳамат нависанд ва дар группа изофашон мекунем ва метавонанд забонро практика кунанд. Чизҳои муфид марам мондам лайк чо мекуна Расул Латифов залал дорам меган муфид. Лайк зарар дора? Хоб, чизҳои муфид акаи Мустафо, кай дарси арабиро сар мекунем? Дарси арабиро ростиё ки ҳозираша намедонам, барои ҳозир дар ҳамин як ҳафта се дарс дорем, мегӯем ки машғул ҳастем ба ҳамин забонҳое ки ҳозир дорем айни замон. Аммо фикр мекунам ки шумо эҳтиёҷ ба ниёз ба забони арабӣ шояд ки надошта бошед ва шояд ки аз мо да беҳтар, хубтар иншоалло ки мефаҳмед. Хоб, Расул Латипов бояд дизлайк монем шумо. Чизои муфид кӣ мега, акай Расул? Чизои муфид не, наузубилло, акай Расул, ягон вақт дизлайк намемонем. И устода миллион миллионай чанда ҷа миллиардай лайк камай, беҳтарин барномаҳоро дорад. Саломат бошед, ташаккур бародар, чизои муфид. Расул Латипов ҳамин хеле да хом дидам. Абу Абдуллоҳ Абдуллоҳ ҳаштум лайк. Ассалому алайкум ва алайкум ассалом. Ташаккури зиёд Абу Абдуллоҳ, хуш омадем. Мелек Йилмаз ва алайкум ассалом. Хоб, ташаккур барои омадантон. Хоб, дигар дӯстони гиромӣ, намехоҳем аз ин бештар вақти шуморо бигирем. Дар ҳамин ҷа эфири имрӯзаро ба поён мерасонем ва баротон гуфтанӣ ҳастем ки ташаккур барои омадантон. Çok teşekkür ederim. Ve size iyi geceler diyorum. Görüşürüz. Ва ҳамун ду мисра шеъре ки ҳаст, тибқи одатмон дар ҳар ахири эфир мегем, баротон гуфтанӣ ҳастем ки эй мардуми бедор, паноҳтон ба Худо, то дидани дидор, паноҳтон ба Худо. Комёбу сарбаланд бошед. Melek Yılmaz güle güle. Hoşça kalın Melek Yılmaz. Rasul Latifov рафт якай Мустафо. Акай мегем бирем. Ба ҳамин бигем ки эфира ба поён бирасонем, чунки намехоҳем видеомон дароз шаванд. Вақти мардумро бигирем, кӯтоҳ бошанд, шояд ки дар оянда бигем. Хастакунанда набошанда. Чизои муфид дар амони Аллоҳ бошен. Хобҳои раҳмонӣ ҳамада саломат бошен. Ба шумо низ хобҳои раҳмонӣ. Чизои муфид, хобҳои раҳмонӣ чӣ мешид? Дин набуд пурсида будем ё кай буд? Навишта будем тонку. Чизои муфид бале, ина ҳозир менависам. Хоб, мунтазиртонем, нависем, баъдан баъди ҳамун дигар хайру хуш мекунем, эфирам қатъ мекунем. Merciful Dreams. Yes, okay. Бале. Merciful Dreams, хобҳои раҳмонӣ. Хоб, барои ҳаматон Merciful Dreams гуфтанӣ ҳастем. Худованд нигаҳдортон боша то эфирҳое ки дарсҳои дигар. Соати 8 боз забони туркӣ аст аз китоби Истанбул А1. Комёбу сарбаланд.